дуруд ҳамдиёрони азиз, дар байни ҳамаи аудиторияи ма якчанд кас сообщение мепартия, мега доктор ина таҷрибаи коритон баландай, таҷрибаи кори калон дорен, ана ҳамаи чӣ ба дар кортон бисёр кафолат наметиҳен. ба баъзе ҳамон одамо хай гуфтанӣ ҳастам ки мехостам ки амурам дар блог монама хай бо як ҷавоб метиҳам. И дунёи ҷисмӣ астай, дунёи ҷисмиай. Ҳама кор расчёткатиай, ҳама кор ҳисоби китоби худша дора, ҳама кор ҳисоб дора. Вақте ки инсон ақл дора, савод дора, ӯ расчёт мегира, ҳисоб мекуна. барое ки ҳар як муҳрае ки наздиктар мара пеш бигӣ, ҳар як муҳрае ки мо кор мекунем, ҳар як муҳрара мо расчёт мегирем, ҳисоб мекунем, чанд кило тов бутем, чанд кило ҳамон муҳрара ма рост бикунам, дар чанд кило ма ҳамҷа канал бикушам. вақте ки ма расчёт мегирам, ма пеш гуфта наметонистам, ҳозир ма 100% гуфта метавонам ки ма кори худам да кафолат дада метавонам, 100% корума шурӯъ мекунам, 100% ҳамин миёна аввал ташхис роӣ мекунам, баъди ташхис ҳамонҷа мебинам ки ягон проблемаи дига надошта боша, 100% солиш мекунам, барое ки расчёт намегирам. агар ки расчёт надошта бошӣ, кор карда наметавонӣ. вақти гардан қати кор мекунӣ, ҳатман бояд чилико ҳиссиёт дошта боша. агар чилико ҳиссиёт набоша, расчёт гирифтам намешава, қин меша расчётгирӣ. барое ки ҳамаи математикай, ҳамаи илмай. агар ту илм надошта бошӣ, пешравӣ карда наметавонӣ. анами кори морам ҳамаш расчёти худша дора, ҳисоби китоби худша дора. ҳар як нуқтара бояд бидонӣ ки кадом усона чанд кило қати бояд тила кунӣ, бояд ҳис кунӣ авая. агар ҳис накунӣ ва нафаҳмӣ, кор бемаънӣ мешавад. ҳар кас ин кора карда наметавонад. тим боле ҳамин гардана умуман карда наметавонад. ман гарантия метавонам ки мумкин ки 30% кор кунад, 3 моҳ пас бо ҳамон касал ба бемории худаш гирифтор мешавад. 3 моҳ пас зиёд намекаша. агар ки расчёт мегирӣ, ҳамин касал 2 сол агар машқ накунад, 2 сол хушуъ мегардад. 2 сол. ина яке ай кораи мо ҳамае ки мо расчёт мегирем.